17 декабри соли равон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон қарор дошт. Аснои сафар сарвазири мамлакат як қатор иншооти таъиноти гуногунро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ шинос шуд. Самандар Искандарзода ва Аҳлиддини Карим гузориш медиҳанд. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳри Кӯлоб аз рафти тадбирҳои ободонӣ ки дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дода мешавад шинос шуд. дар шаҳри Кӯлоб аз рафти тадбирҳои ободонӣ ки дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дода мешавад шинос шуд. дар шаҳри Кӯлоб дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ сохтмони 865 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. дар соли 2018 аз иншооти ба нақша гирифта шуда 160 ва дар 10 моҳи соли 2019 128 иншоот аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, иншооти хизматрасонӣ, боғу гулгашт, коргоҳ корхонаҳои истеҳсолӣ, иншооти соҳаи тандурустӣ, роҳ ва дигар иншооти зарурӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон бо пуштибонӣ аз сиёсати муваффақонаву созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди иншооти гуногун ва тақвият бахшидани рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ идома дода мешавад. дар тадбирҳои ободонӣ дар баробари соҳибкорону шахсони саховатпеша сокинон низ ба таври дастаҷамъона талош доранд ки саҳми хешро гузоранд. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри тақвият бахшидани рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҷлиси ситоди корӣ баргузор шуд. дар ҷараёни маҷлиси ситоди корӣ тамоми масъалаҳои лозима мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар ситод сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз масъулин иҷрои саривақтӣ дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро талаб намуда изҳор доштанд ки барои бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин намудани сокинони шаҳр, обёрии заминҳои кишоварзӣ, барқарор намудани фаъолияти корхонаҳои аз кор монда, рушди минтақаи саноатӣ ва минтақаи озоди иқтисодӣ, бо ҷои кор фаро гирифтани сокинон ва таъмири роҳҳои ҳудуди шаҳр нақшаҳои таъхирнопазирро ҳарчи зудтар амалӣ созанд.